ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри ҷанбасии барномаи иттилооти навидро мустақиман манзури шумо мегардонем. Дар студия Соро Холиқназарова ва сурдатарҷумон Сатторов Қурбоналӣ. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи эълон намудани мораторий ба ҳама намуди санҷишҳои фаъолияти субъектҳои соҳибкорӣ. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. ба ҳама намуди санҷишҳои фаъолияти субъектҳои соҳибкорӣ ба истиснои санҷишҳои мақомоти андоз то 1 январи соли 2027 мораторий эълон карда шавад. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати иҷрои фармони мазкур дар муҳлати 1 моҳ санади меъёрии ҳуқуқи дахлдорро пешниҳод намояд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 10 январи соли 2025 бо мақсади дастгирии давлатии фаъолияти соҳибкорӣ, таҳкими иқтидори саноатӣ ва содиротии ҷумҳурӣ, аз байн бурдани санҷишҳои беасосу такрорӣ ва фароҳам овардани фазои мусоид барои соҳибкориву сармоягузорӣ, бо ташаббус ва иқдоми бевоситаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, давоми солҳои 2008-2022, солҳои 2008-2011, 2018-2022 дар ҷумҳурӣ 4 маротиба ба санҷишҳои фаъолияти субъектҳои соҳибкорӣ мораторий эълон шуда буд. мораторияҳои эълон шуда ба рушди фаъолияти соҳибкории хурду миёна ва бахши истеҳсолӣ таъсири мусбат расонида, барои фароҳам овардани фазои мусоид ҷиҳати ҷалби сармоя ва таъсиси ҷойҳои корӣ, воридоти андозҳо ба бюҷети давлатӣ ва дар маҷмӯъ барои беҳбудии некуаҳолӣ мусоидат намуд. дар идомаи татбиқи сиёсати пешгирифтаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба дастгирии рушди соҳибкориву сармоягузорӣ, бо иқдоми бевоситаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, дар паёмашон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон 28 декабри соли 2024 ироа гардид ва бо мақсади дастгирии давлатии фаъолияти соҳибкорӣ, фароҳам овардани фазои мусоид барои ҷалби сармоя ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ, бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон 10 январи соли 2025 таҳти рақами 915 ба ҳама намуди санҷишҳои фаъолияти субъектҳои соҳибкорӣ ба истиснои санҷишҳои мақомоти андоз то 1 январи соли 2027 мораторий эълон карда шуд. тибқи фармони мазкур, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар муҳлати 1 моҳ санади меъёрии ҳуқуқи дахлдорро ҷиҳати татбиқи он пешниҳод менамояд. иттилоъ дода мешавад, ки муносибатҳо вобаста ба мораторияи эълон шуда дар доираи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мораторий ба санҷишҳои фаъолияти субъектҳои соҳибкорӣ танзим гардида, он асосҳои ҳуқуқии татбиқи мораторий ба санҷишҳои фаъолияти субъектҳои соҳибкориро муайян намуда, тартиби татбиқи мораторийро муқаррар ва ҳуқуқу манфиатҳои қонунии шаҳрвандонро ҳифз менамояд. тибқи муқаррароти қонун дар давраи татбиқи мораторий ба санҷишҳои амали муқаррароти қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба санҷишҳои фаъолияти субъектҳои соҳибкорӣ боздошта мешавад. тавре хабар дода будем, тибқи фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи таъини интихоботи даъвати нави Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ рӯзи 2 марти соли равон дар мамлакат интихоботи парлумонӣ баргузор мегардад. дар шаҳри Исфара ва ноҳияи Фархор вобаста ба пешбарии номзад ба вакилии Маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаласа баргузор гардид. дар ин ҳамоишҳо масъалаҳо вобаста ба тасдиқи нақшаи чорабиниҳо оид ба таблиғу ташвиқи паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, таъсиси ситоди пеш аз интихоботӣ ва пешбарии номзад ба вакилии Маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон баррасӣ гардиданд. ҷаласаи кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Исфара баргузор гардида номзад ба вакилии Маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳавзаи якамандатии интихоботии Исфара рақами 20 пешбарӣ шуд. дар раванди маҷлис масъалаҳои тасдиқи нақшаи чорабиниҳо оид ба тарғибу ташвиқи паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ аз 28 декабри соли 2024
2024 оид ба ситоди пеш аз интихоботи кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳр ва пешбарии номзад ба вакилии маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон аз ҳавзаи яккамандатии интихоботии Исфара рақами 20 баррасӣ гардиданд. зимнан гуфта шуд ки паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба маҷлиси олӣ барои марҳилаи кунунии рушди давлатдорӣ аз ҳар ҷиҳат фарогири баррасии воқеъбинонаи масъалаҳои сиёсию иҷтимоӣ ва иқтисодию маънавии ҳаёти дохилии ҷомеа, минтақа ва байналмилалӣ буд. дар он тамоми паҳлӯҳои муҳими ҳаёти ҷомеа таҳлилу баррасӣ шуда дурнамои рушд ва қадамҳои навбатӣ дар роҳи расидан ба ҳадафҳои олии давлатдорӣ ки онро президенти мамлакат таъмини зиндагии шоистаи мардум номиданд муайян карда шуданд. дар ин радиф бо таҳлили нишондиҳандаҳои рушди давлатамон таъкид гардид ки самараи дастовардҳои рушди иқтисодии мамлакат сол ба сол дар болоравии сатҳи зиндагии аҳолӣ ифода меёбад. интихоботи вакилони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ва маҷлисҳои маҳаллӣ мақоми махсус дошта иштироки фаъолонаи ҳар шахси худшиносу худогоҳ ва интихоби огоҳонаи онҳо омили муҳими суботи сиёсӣ ва пешрафти иқтисодию иҷтимоии ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳисоб меравад. дар анҷом бо овоздиҳии аъзои кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри Исфара номзадии ҷавҳари муҷибахон одил ба вакилии маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳавзаи яккамандатии интихоботии Исфара рақами 20 пешбарӣ гардид. дар ноҳияи фархор маҷлиси якҷояи кумитаҳои иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон ноҳияҳои фархор ва ноҳияи 5 баргузор гардид. дар кори маҷлис ҷонишини раиси ҳизби халқии демократии тоҷикистон Нематзода Маликчо ва раиси кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар вилояти Хатлон ҳузур дошта роҳбарони кумитаҳои иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ноҳияҳои фархор ва 5 ва ҳамчунин фаъолони ҳизб иштирок намуданд. дар маҷлиси мазкур ду масъала нахуст шарҳу тавзеҳи паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ва масъалаи дуюм пешбарии номзад ба вакилии маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон аз ҳавзаи интихоботии фархор 34 мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. аз рӯи масъалаи якуми маҷлис оиди шаҳр ва изоҳи паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба маҷлиси олии мамлакат дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ раиси кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар вилояти Хатлон бо таҳлилу далелҳо нуқтаҳои асосии паёми сарвари давлатро шаҳр доданд. аз рӯи масъалаи дуюми рӯзномаи маҷлиси якҷояи кумитаҳои иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон ноҳияҳои фархору ноҳияи 5 Хайриддинзода Азизбек ба сифати вакили маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон аз ҳавзаи якмандатаи фархор рақами 34 пешбарӣ гардид ки пурра ҳудуди ноҳияи фархор ва ноҳияи 5ро дар бар мегирад. дар натиҷаи овоздиҳии пинҳонӣ аз ёни кумитаҳои иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон ноҳияҳои фархор ва ноҳияи 5 ва баъди ба ҳисоб гирифтани овозҳо Хайриддинзода Азизбек якдилона ба сифати номзад ба вакилии маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон аз ҳавзаи интихоботии фархор рақами 34 пешбарӣ гардид. ҳамаи ҳизбҳои сиёсии мамлакат тасмим доранд ки дар маъракаи муҳимӣ дар пеш истода интихоботи вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ва маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ ширкат варзанд. аз ҷумла ҳизби ислоҳоти иқтисодии тоҷикистон дар шаҳри ҳисор маҷлиси кумитаи иҷроияи ҳизбро доир намуда номзади худро ба вакилии маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон пешниҳод намуд. дар шаҳри ҳисор маҷлиси кумитаи иҷроияи ҳизби ислоҳоти иқтисодии тоҷикистон дар шаҳри ҳисор баргузор гардид. дар маҷлис масъалаҳои баррасӣ вазифаҳои ташкилоти ҳизбӣ барои тарғиб ва амалигардонии нуқтаҳои паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон пешбарии номзад ба вакили маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон аз ҳавзаи якмандатии интихоботии ҳисор рақами 7 мавриди муҳокима қарор дода шуданд. таъкид гардид ки моддаҳои 30 ва 31 қонуни конститутсионии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи интихоботи маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳизбҳои сиёсӣ имконият медиҳанд ки 60 рӯз пеш аз интихобот ва 45 рӯз мондан то интихобот номзад ба вакили маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳавзаҳои якмандатии интихоботро пешбарӣ намоянд. вобаста ба ин номзадии Раҷабова Маҳина Ҷумахоновна барои пешбарӣ ба вакили маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон аз ҳавзаи якмандатии интихоботии ҳисор рақами 7 пешниҳод карда шуд.
سپس با آوازدهی پنهانی اعضای کمیته اجرایی حزب اصلاحات اقتصادی تاجیکستان در شهر حصار جهت پیشبری نامزد از حوزه انتخاباتی یک منطقه حصار رقم 7 رجب و مهینه جمعخانوغنا رای دادند. مسئولان کمیسیه مرکزی انتخابات و رایپرسی جمهوری تاجیکستان در دوره آمادگی به انتخابات مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان و مجلس‌های محلی وکیلان خلق در کمیته کار با جوانان و ورزشی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان با جوانان فعال شهر و ناحیه‌های جمهوری ملاقات نمودند. گزارش همکارانمان در این خصوص. جوانان و انتخابات چنین عنوان داشت همایشی که در کمیته کار با جوانان و ورزشی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان با مقصد بلند برداشتن فعالناکی جوانان در دوره انتخابات جهت شرکت در معرکه‌های انتخاباتی در پیش ایستاده با اشتراک جوانان فعال شهر و ناحیه‌های جمهوری و کمیسیه مرکزی انتخاباتی دایر گردید. ضمن جلسه اشتراکچیان دایر به معرکه سیاسی در پیش ایستاده و نقش جوانان در گذراندن آن سخن گفته اوید به انتخابات و رشد دولتداری، قبول سندهای معیاری حقوقی وابسته به انتخابات، اشتراک فعالانه در این معرکه سیاسی و معین نمودن موقع خود، تشکیل کمیسی‌های حوزوی، участкаҳои انتخاباتی و صلاحیت‌های آنها اظهار نظر نمودند. ابراز گردید که اشتراک فعالانه جوانان در انتخابات نه تنها عمل شهروندی بلکه نشان کمالات سیاسی آنها و حس مسئولیت در نزد آینده ملت و دولت میباشد. چنانه که هر یک ما و شما آگاه هستیم، 2 مارس سال 2025 انتخابات نوبتی وکیلان مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان برگزار می‌گردد و امروز باعث افتخار و سرفرازی هر یک جوان است که رئیس کمیسیه مرکزی انتخابات جمهوری تاجیکستان با قشر جوانان فعال تمام شهر و ناحیه‌های جمهوری تاجیکستان یک چاره‌بینی در سطح بلند گذراندند و ما از این چاره‌بینی با خود خیلی چیزهای خاص را گرفتیم، یعنی با بیشتر در همین که انتخابات یعنی این حقوق سیاسی ما است مطابق کنستیتوسیون جمهوری تاجیکستان و باز هم بیشتر درباره همین حقوق و عهده‌داری‌های خودمان در عاید اشتراک نمودن در همین گونه انتخابات ما بسیار چیزهای خوب گرفتیم و می‌ندار هستیم. طور ذکر شد هدف از برگزاری این ملاقات و واخوری‌ها بلند برداشتن روحیه خودآگاهی و خودشناسی، معرفت حقوقی و فعالانه شرکت ورزیدن شهروندان در معرکه‌های انتخاباتی محسوب می‌یابد. از این رو هر نفری مسئول باید کوشش به خرج دهد که این معرکه در سطح بلند صورت گیرد. در این کاری بسیار مهم مسئولیت شناسی و موقع استوار شهروندی هر یک متصدی طلب کرده می شود، زیرا سهمگذاری در انتخابات این سهمگذاری در رشد و پیشرفت دولت است. ابراز داشتند اشتراکچیان همایش. همچنین ضمن تدبیر مذکور کارشناسان طلبات قانونگذاری انتخاباتی و دیگر پهلوهای مهم جریان آمادگی و برگزاری انتخابات را به حاضرین شرح و توضیح دادند. پیام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان به مجلس عالی مملکت همچون حجت راهنمونساز عین حال در میان اهالی و در کارخانه و مؤسسه‌ها مورد آموزش و تحلیل و بررسی قرار دارد. کارمندان کسب و کار گوناگون وابسته به ساحه‌های خود بندهای علاهیده پیام را آموخته جهت پیشرفت کار و فعالیتشان از دستور و هدایت‌های راهبری دولت استفاده می‌کنند. شرح موضوع در گزارش همکاران ما از شهر کلوب. در طولور جمعیتی سهامی گشوده فرودگاه بین المللی کلوب با مقصد شرح و توضیح پیامی اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و مجلس عالی جمهوری تاجیکستان درباره سمت‌های اساسی سیاست داخلی و خارجی جمهوری تاجیکستان و خوری گروه کاری از حساب مسئولین اگنتی اویاسیون گراجدانی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان راهبریت و سابقه‌داران فرودگاه برگزار گردید. نخست دیرکتور فرودگاه نورعلی حامدزاده و خوری را حسنی آغاز بخشیده اوید به محتوای پیام سخنرانی نمودند و تاکید داشتند که طی چند سال اخیر آموزش پیام همچون حجت مهم در فرهنگ دولتداری ما به حکمی عنعنه درآمده است. به شبهه پیام پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان کفیل ثبات و رشد استوار دولت به حساب رفته سمت‌های اساسی حیات اجتماعی، اقتصادی، سیاسی و فرهنگی کشور را معین می‌کند. دیگر معروضاتچیان در سخنرانی خود ابراز داشتند که در سال 2024 حجم معاش
маошу, нафақаву стипендияҳо дар ҷумҳурӣ аз 30 то 40% баланд бардошта шуд ва ин омил аз мо кормандон тақозо менамояд ки боз ҳам дар рушду инкишофи тоҷикистони соҳибистиқлол дастҷамъона камари ҳиммат баста бо дастгирӣ аз сиёсати ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо дасту дили гарм кору фаъолият намоем. Зикр гардид ки ҳамин тасмими иқдоми навбатии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар соли 2025 далели он аст ки низоми суботу иқтисодӣ дар кишвари мо таъмин мебошад. Ин тамоюл бар он асос аст ки бо тай кардани муваффақонаи зинаву марҳилаҳо истиқлолияти иқтисодии мо устувор гашта истодааст. Дар суханронии худ дигар маърузатчиён таъкид доштанд ки паёми имсолаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо назардошти ҳассос будани авзои ҷаҳони муосир масъалаҳои иқтисодии ҷомеаро дар меҳвари худ қарор дод ва албатта дар чанд саҳифа баррасиву фарогирифтани ҳамаи он ғайриимкон аст. Масъалаҳои дурнамои бахшҳои хусусӣ, воридоту содирот, таҳкиму устувории буҷети давлатӣ, масъалаҳои зиёди молиявӣ, ҳолат ва авзои сармоягузорӣ, рушди соҳаи энергетикии кишвар ва амсоли ин дар ҳамбастагиву робита ба ҳамдигар мавриди зикр қарор доштанд ки бозгӯкунандаи сиёсати созандагию бунёдкоронаи ҳукумати мамлакат мебошад. Дар ҷанбасти ҳамоиш таъкид гардид ки оид ба расонидани нуқтаҳои асосии паёми навбатии сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон нақшаи чорабиниҳо таҳия гардида аз ҳисоби кормандони собиқадори фурудгоҳ дар ҳар як бахшу шӯъбаҳо ҷаласаҳо дар мавриди шарҳу тавзеъи паём ташкилу роҳандозӣ карда мешаванд. таъмини рушди бо низоми зеҳни сунъӣ, рақамикунонии иқтисодиёти миллӣ ва технологияҳои инноватсионӣ яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати пешгирифтаи давлат буда, дар як муддати кӯтоҳ бо ташаббус ва дастгирии бевоситаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон заминаҳои инфрасохтори иқтисодии рақамӣ ва асосҳои ҳуқуқии соҳа ташкилу тақвият ёфтанд. Бо дарки муҳимияти мавзӯъ бо ибтикори навбатии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон зимни ирояи паёмашон солҳои 2025-2030 солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия эълон гардид. дар ин замина дар Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон ҳамоиши илмӣ назариявӣ баргузор шуд. дар доираи эълон гардидани солҳои 2025-2030 солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия дар Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон ҳамоиши илмию назариявӣ баргузор гардид. роҳбарияти донишгоҳ зимнан аз зарурати солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия эълон намудани солҳои 2025-2030 сухан карданд. гуфта шуд ки дар давоми солҳои истиқлолияти давлатӣ дар мамлакат таҳкими нерӯи илмию техникӣ ҳамчун яке аз шартҳои зарурӣ дар такмили иқтисодиёт ва гузариш ба роҳи инноватсионии рушд яке аз самти афзалиятноки стратегӣ дониста шудааст. маҳз бо дарки амиқу дақиқ бо мақсади дар ҷомеаи Тоҷикистон фарогир шудани тафаккури техникӣ ва ҷаҳонбинии илмӣ, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми навбатии хеш ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон солҳои 2025-2030-ро солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия эълон намуданд. дар идомаи ҳамоиш мавзӯи рақамикунонии иқтисодиёт тақозои замон мавриди таҳлилу баррасӣ қарор гирифт. таъкид гардид ки эълон гардидани солҳои 2025-2030 солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия барои вусъат бахшидани равандҳои инноватсионӣ ва истифодаи ҳамаҷонибаи имкониятҳои технологияҳои рақамӣ дар иқтисодиёт замина мегузорад. гуфта шуд ки дар робита ба ин масъала бояд ба самтҳои зерин диққати аввалин дараҷа дода шавад: такмили фаврии заминаҳои ҳуқуқӣ ва қабули санадҳои дахлдор дар самти гузариш ба иқтисоди рақамӣ бо шабакаҳои 5G, инкишоф додани инфрасохтори рақамӣ, рушди марказҳои коркарди маълумот, таъсиси махзанҳои мукаммали миллии маълумот, рақамикунонии пурраи хизматрасониҳои давлатӣ ва ташкили махзани ягонаи хизматрасониҳои давлатӣ, рушди сармояи инсонӣ бо роҳи омӯзиш ва бозомӯзии кадрҳо доир ба технологияҳои иттилоотӣ дар дохил ва хориҷи кишвар ва баландбардоштани маърифати истифодаи технологияҳои рақамӣ ва ба ин монанд масъалаҳои муҳим. дар бахши дуюм як қатор устодону кормандон, донишҷӯён, магистрантон ва роҳбарони илмии онҳо ки дар озмунҳои ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст, илм фуруғи маърифат, озмуни умуми донишгоҳӣ мақолаи беҳтарин бахшида ба эълон шудани соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо, инчунин дар олимпиадаи байналхалқӣ дар Туркманистон ғолиб гардиданду сазовори ҷойҳои намоён гаштанд, ифтихорномаи донишгоҳ ва мукофотпулӣ дода шуд.
кӯдакону наврасони мамлакат хусусан синни то мактабӣ пайваста дар зери таваҷҷӯҳи ҳукумати мамлакат қарор доранд. дар ин бора дар паёми навбатӣ сарвари давлат ба мақоми олии қонунбарори кишвар низ ишора рафта зикр шуд ки дар кӯтоҳтарин муҳлат шумораи муассисаҳои то мактабӣ зиёд карда шаванд. инчунин роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон супориш доданд ки муассисаҳои то мактабӣ дар баробари омӯзиши забони давлатӣ забонҳои хориҷӣ низ омӯхта шаванд ва сифати таълиму тарбия дар онҳо беҳтару хубтар роҳандозӣ гардад. гузориш аз вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон. дар маркази инкишофи кӯдакони синни то мактабии Сафинаи дониш воқеъ дар шаҳри Хоруғ ҳамарӯза субҳи барвақт нахуст суруди миллӣ садо дода мешавад. суруди миллиро кӯдакон бо маҳорати баланд ба иҷро расонида, сипас дар гурӯҳҳои худ ки дар онҳо машғулиятҳои гуногун бо забони тоҷикӣ ва русӣ ва англисӣ баргузор мегарданд, ба барномаи муқаррарӣ оғоз менамоянд. бояд гуфт ки ин маркази инкишофи кӯдакони синни то мактабӣ чун ҳама гуна чунин муассиса насли хурдсолро ба таълиму тарбияи аввалия фаро мегирад. А как зовут лидер нашей страны? таълиму тарбияи то мактабӣ раванди мақсадноке ҳаст ки қобилият, шавқу рағбат, хусусиятҳои ҷисмонӣ, равонӣ, зеҳнӣ ва фарҳангии кӯдакони синни то мактабиро инкишоф дода, ба оила, падару модар дар таълиму тарбияи кӯдакон, инчунин омода намудани онҳо ба таҳсил дар муассисаҳои таълимии таҳсилот умумӣ мусоидатгузор мебошад. лозим ба қайд аст ки кӯдакони мамлакат ҳамвора таҳти ғамхориҳои падаронаи пешвои маъзами миллат ва ҳукумати мамлакат қарор доранд ва ин аст ки ҳатто дар паём ҳуҷҷати муҳими ояндасози мамлакат низ бобати насли наврас андеша баён карда мешавад. дар паём аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои маъзами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон махсус таъкид бар он шуд ки дар шароити рушди босуботи ҳамкориҳои байналмилалӣ талабот ба мутахассисоне ки забонҳои хориҷӣ махсусан русӣ ва англисиро хуб медонанд рӯз ба рӯз меафзояд. бинобар ин зарур аст ки омӯзиши забонҳои хориҷӣ аз зинаи таҳсилоти то мактабӣ бароҳмода шавад. инчунин таъкид бар он шуд ки дар 5 соли оянда бо истифода аз ҳамаи сарчашмаҳои маблағгузорӣ барои фарогирии 50% кӯдакони синну соли то мактабӣ бунёди 800 муассисаи таҳсилоти то мактабӣ бароҳмода шавад. насли хурдсоли имрӯза дар зери таваҷҷӯҳи ҳукумати мамлакат қарор дорад ва ман инро бори дигар дар паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон эҳсос намудам. дар паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон яъне пешвои муаззам чунин суханҳо гуфтанд: муассисаҳои то мактабӣ бояд бисёртар сохта шаванд. яъне ҳар як кӯдак ва ҳар як хурдсол бояд аз чунин муассисаҳои то мактабӣ дастрасии пурра дошта бошанд. равиш ҳар як кӯдак бояд аз синни то мактабӣ дар сатҳи баланд бошад, яъне забонҳои хориҷӣ ва забони давлатиро омӯзонанд. На протяжении 2 лет я работаю в дошкольном образовательном центре «Кораблик знания». Здесь мы обучаем своих учеников новыми методами, такие как речевые навыки, развитие мелкой моторики, тактильные навыки, пальчиковые игры и другие. У нас преподают опытные учителя, благодаря которым наши ученики поступают в таких школах, как президентская школа и школа для одаренных детей. Как говорит в своем послании лидер нации, уважаемый Эмомалӣ Раҳмон, что необходимо обучать детей иностранным языкам с раннего возраста, что приводит к развитию нашей страны. бояд гуфт ки омӯзгорон ва мураббияҳои маркази инкишофи кӯдакони синни то мактабии Сафинаи дониш ин нуқтаҳои калидии паёми президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро сармашқи кори худ қарор доданд. беҳтарин мутахассисон дар марказ ба кор ҷалб карда шуданд, зеро ба хубӣ дарк доранд ки таълиму тарбияи аввалияи насли ояндасози ҷомеаро бар дӯш доранд ва ташаккули нахустфаҳмишҳои шахсият, гузоштани замина барои таълимгирии минбаъдаи кӯдакон дар дасти онҳост.
پیشبرد فعالیت چنین مرکزهای انکشاف کودکان تو مکتبی در دوره قانون جمهوری تاجیکستان درباره تعلیم و تربیت تو مکتبی که سال 2021 قبول گردیده بود براه مانده شده، طلبات اساسی آن تربیت کودکان سن تو مکتبی در روحیه احترام به ارزش‌های فرهنگی و ملی، محبت به وطن، احترام به انسان و قانون، رمزها و زبان دولتی، عائله و جامعه، اینچنین مناسبت‌های با شعورانه به محیط زیست و حفظ آن میباشد. پیام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان به مجلس عالی را ساکنان مملکت سرمشق کاری هر روزه خود قرار داده، جهتی در عمل تطبیق نمودن پیشنهاد و دستورالسپارش‌های پیشوای ملت برنامه‌های عمل آماده گردیده است. شرح همکاران ما در همین خصوص از ناحیه مؤمن‌آباد آماده شده است. پیام نوبتی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان را با مجلس عالی و مردم تاجیکستان ساکنان کشور دست جمعانه تماشا کردند. در این پیام رشد سمت‌های گوناگون خواجگی خلق معین کرده شد. مردم تمدن‌آفر تاجیک زیر سیاست خیرتمندانه پیشوای معظم ملت، زیر دستور و هدایت‌هایی که پیشوای معظم ملت ضمن ارائه پیام ابراز داشتند کار و فعالیت می‌کند و پیام راهنمایی است که یک ساله ما را معین و آینده 100 ساله های ما را می سازد، چون که پیشوای معظم ملت همه توجهش در از پیام تا پیام بهر رونق دادن تمام ساحه های خواجگی خلق است و بهر مردم تلاش میکند، بهر زندگی شایسته مردم تلاش میورزد و پیشوای معظم ملت از روز سر حاکمیت آمدن تمام هستی خود، وجود خود، توجه خود جهت پیشبرد تربیت جوانان، بلند برداشتن مقام زن در جامعه، مهر و محبت نسبت یکدیگر و شکوفایی تاجیکستان عزیز بخشیده است و امروز باعث افتخار و فرحمندی است که زیر عملی گردانی هدفها و نقطه های اساسی پیام پیشوای معظم ملت کار و پیکار میکنند و ما نیز اهل خدمت دولتی تمام تلاش خود را بهر آن روانه میکنیم که نسبت جواباً به غمخواری های پیشوای معظم ملت که در سمت خدمت دولتی جهت رشد این ساحه توجه خاصه ظاهر کردند، توانسته باشیم که به موفقیت ها نائل گردیم و همه اون دستور و هدایت هایی که پیشوای معظم ملت ضمن ارائه پیام خیش ابراز داشتند سرمشق کار خود میکنیم و بهر رشد دادن و رونق دادن فعالیت منبعه خود از همه امکانیت ها استفاده خواهیم کرد. در پیام پیشوای ملت نسبت ساحه معارف سخنرانی نموده، از توجه همیشگی دولت و حکومت نسبت به این ساحه اظهار اندیشه کردند. توجه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت به ساحه معارف بیشتر است، که پایه اساسی دولتداری به حساب می رود و تمام همه آن کادرهای راهبری کننده ای که امروز دولت ملت به دست آوردگی اداره میکنند از زیر دست آموزگار تربیه می‌یابند و به همین وسیله زیر سیاست خیرتمندانه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت جناب عالی محترم امامعلی رحمان ما در عین حال در ناحیه مؤمن‌آباد 66 مؤسسه تعلیمی مورد فعالیت قرار دارد که با مقصد اجرای دستورالسپارش‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی تمام خوانندگان مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه مؤمن‌آباد توجهشان به آموزش علم‌های دقیق طبیعی و ریاضی بیشتر و از جمله برنامه تکمیل و آموزش زبان‌های روسی و انگلیسی بیشتر هستند. پرزیدنت مملکت در پیامشان درج نمودند که مقام و منزلت زنان و بانوان و نقش آنها در اعمار دولت معاصر و رشد جامعه محض در زمان صاحب استقلالی واقعا بالا رفته است. حالا در کشور 25% خدمتچیان دولتی، 73% کارمندان ساحه معارف، 71% کارمندان ساحه طب، 47% کارمندان ساحه فرهنگ، 37% عالمان و 30% صاحبکاران را بانوان و زنان تشکیل می‌دهند. مردم سربلند تاجیکستان عزیز تمامی تلاش می‌نمایند که هر یک نقطه پیام را عملی نموده زندگی خوش و رشد تاجیکستان را بیش از پیش رشد دهند. در حقیقت پیام فراگیر تمامی پهلوهای زندگی مردم می باشد و جوهر پیام این تامین زندگی شایسته مردم روانه شده است. در برابر این برای ما بانوان افتخاری بزرگ می باشد که با تشبث نیک پیشوای معظم ملت مقام و منزلت زنان و بانوان و نقش آنها در اعمار دولت معاصر و رشد جامعه جایگاه مخصوص را
касб намудааст ва пайваста таҳти ғамхориву дастгириҳои пешвои муаззами миллат қарор дорад. соҳаи фарҳанг низ дар мадди назари давлату ҳукумат қарор дорад ва дар паём сарвари давлат иброз дошт ки маводи заруриро вобаста ба таҷлили 2550-солагии эъломияи ҳуқуқи башари куруши кабир омода ва ба ЮНЕСКО пешниҳод намоянд. қайд карда шуд ки давоми солҳои соҳибистиқлолии кишвар дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат 289 иншооти хурду бузурги фарҳангӣ сохта ба истифода дода шуданд. дар паём президенти кишварамон эмомалӣ раҳмон фарҳангро ҳастии миллат номид. бо дастгирии ҷаноби олӣ муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ноҳияи муъминобод қасри фарҳанги бошукӯҳ, боғи фарҳангӣ, осорхонаи таърихӣ бостоншиносӣ, парчами миллӣ ва даҳҳо муассисаҳои фарҳангӣ сохта ба истифода дода шуданд. дар паём вазифадор карданд ки барои истеъдодҳои наврас ҷавон як мактаби мусиқӣ сохта ба истифода дода шавад ва дар баробари ин ба таъмиру сохтмонҳои клубу китобхонаҳои деҳотӣ аҳамияти ҷиддӣ дода шавад. мо аҳли фарҳанг аз дастгирӣ ва заҳматҳои пешвои миллатамон баҳри гулгулшукуфии кишвари азизамон рӯҳбаланд гашта саъю кӯшиши худамонро албатта дареғ намедорем. таваҷҷӯҳи ҳамешагии раҳбарияти олии кишвар нисбати табақаи ниёзманди аҳолӣ аз ҷумла маъюбон, пиронсолону нафақахӯрон сатҳи зиндагии онҳоро беҳтар намуда истодааст. дар паёми навбатӣ баландбардоштани нафақа ва дигар имтиёзҳо ин қишри ҷомеаро хушнуд кард. паём баёнгари манфиатҳо ва ояндасозии миллати давлат аст ва паёми имсолаи роҳбари давлат аз давоми мантиқии паёмҳои солҳои пешинам бошад. дар ин паём роҳбари давлат бисёр ба ҳарорати гарми миллатсозию ватандорӣ, ватанпарастию ояндасозӣ паёми худро ироя намуд ва агар ба як ибора гуфтан мумкин бошад, ман аз паёми имсолаи роҳбари давлат ҳаловат бурдам, зеро ки дар он тамоми андешаҳои миллатсозӣ баён гардида буданд, ба хусус қишри ҷомеа ки ба ҳифзи иҷтимоӣ ниёз дорад дар ана ҳамин андешаҳои баённамудаи пешвои муаззами миллат баён гардид. зеро дар ин ҷо ман ва дар тариқи паём дидам ки ба шаҳрвандони имконияти маҳдуд дошта, ба кӯдакони имконияти маҳдуд дошта, ба нафароне ки нафақаи иҷтимоиву суғуртавӣ мегиранд, ба онҳо диққати бениҳоят. ҳамасола тариқи паём роҳбари давлат ба ин қишр диққати махсус равона мекунад ва ин қишрро аз дастовардҳо огоҳ мекунад ва дастгириҳо мекунад. дастгириҳои пешвои муаззами миллат дар он баён гардид ки нафақа ба тариқи ҳамасола ба тариқи аз зина ба зина боло меравад ва яъне ин маънои онро дорад ки ояндаи миллати мо дар табақаи ҳифзи иҷтимоӣ беназар нест. сокинони кишвар паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистонро дастури рӯймезии хеш намуда баҳри дар амал татбиқ намудани он кӯшиш ба харҷ хоҳанд дод. дар ташкилоту муассисаҳои шаҳри ваҳдат низ паёми солонаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба маҷлиси олии мамлакат мавриди омӯзиш қарор дорад. бахусус таъкидҳои роҳбари давлат дар мавриди беҳтар кардани фаъолияти муассисаҳои иҷтимоӣ аз ҷумла мактабу маориф ва муассисаҳои соҳаи тандурустӣ айни ҳол мавриди корбарии ҷиддии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва ташкилоту идораҳои шаҳр қарор гирифтааст. наврӯз вазирзода мавзӯъро идома медиҳад. шаҳри ваҳдат аз минтақаҳои рӯбарушди кишвар аст. сатҳи некуаҳволии мардум дар ин гӯша сол то сол рӯ ба беҳбудӣ дорад. хусусан дар соҳаҳои иқтисодиёту иҷтимоияти ваҳдат дастовардҳо назаррасанд ва дар ин замина инфраструктур барои тамоми соҳаҳо фароҳам гардидааст. хусусан дар деҳоти дурдаст бахшҳои маорифу илм ва соҳаи ҳифзи иҷтимоӣ аз самтҳоест ки даврони соҳибихтиёрӣ бо тадриҷ рушд намуданд. ҳоло дар ваҳдат 153 муассисаи таълимӣ ва 17 муассисаи томактабӣ фаъолият доранд ва барои тарбияи дурусти насли нав омӯзгорону мутахассисони
توجکистони соҳавӣ ҷалб шуданд. қобил ба зикр аст ки аҳли ҷамоатчигии шаҳри Ваҳдат ҳар як сухани сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро сармашқи кори худ карда дар иҷрои он камари ҳиммат бастанд. ҳоло дар шаҳр омодагиҳо барои истиқбол аз 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шуда, дар ин замина корҳои бунёдиву шаҳрсозӣ бо маром идома дорад. хусусан дар самти мактабу маориф дар Ваҳдат таваҷҷӯҳи хоса зоҳир гардида бунёди даҳум муассисаҳои нави таълимӣ ва сохтмони синфхонаҳои иловагӣ дар заминаи муассисаҳои таълимӣ бо суръат идома дорад. паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ки санаи 28 декабри соли 2024 ироа гардид, бурду бохти соҳаҳои хоҷагии халқи кишвар дар раванди рушди давлатдории миллӣ мавриди баррасӣ қарор дода шуда. махсусан назари пешвои муаззами миллат ба соҳаи маориф аз он шаҳодат медиҳад ки пешравии ҳамаи соҳаҳои ҳаёти ҷамъиятӣ аз меҳнати омӯзгор ва мактабу маориф вобастагии ногусастанӣ дорад. бо дарки ҳамин маънӣ маорифчиёни шаҳри Ваҳдат тамоми дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро сармашқи кори худ дониста баҳри рушду нумӯи соҳаи маориф тамоми кӯшишу заҳмати худро равона сохтанд. барои рушди соҳаи тандурустӣ дар Ваҳдат тамоми имкониятҳо фароҳам гардидааст. ҳоло дар шаҳр ва ҷамоату деҳоти он бо назардошти марказҳои саломатӣ ҳамчунин бунгоҳҳои тиббии типи нав фаъолият менамоянд ки сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолиро хеле беҳтар намуданд. аз ҷумла дар самти таъмини муассисаҳои соҳа бо мутахассисони миёна дар шаҳр коллеҷи тиббӣ фаъолият менамояд. ҳоло дар коллеҷи тиббӣ беш аз 2500 нафар донишҷӯ ба таҳсил фаро гирифта шуда, ба онҳо кадрҳои ҳирфаӣ машғулият мегузаронанд. дар иртибот ба он ки коллеҷ соли 2023 соҳиби бинои иловагӣ шуд, баъзаи моддию техникии он мукаммал гардида, аксарияти дарсҳо дар озмоишгоҳу синфхонаҳои муҷаҳҳаз гузаронида мешаванд. бинои иловагии муассисаи давлатии таълимии коллеҷ тиббии шаҳри Ваҳдат бо ифтихори ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳисоби маблағҳои махсус бо таври муосир бунёд шуд. дар бинои мазкур маркази омӯзишии малакаҳои амалия, озмоишгоҳи таълимӣ ва ташхисии фарматсевтӣ, инчунин синфхонаҳои таълимӣ бо иёнатҳои таълимӣ муҷаҳҳаз карда шудааст. албатта омӯзгорону донишҷӯён ҳамаи ин пешравиҳоро нишонаи самараи дастгириҳои сарвари давлат нисбати ҷавонон ки ояндасози миллат мебошанд маънидод мекунанд. мо донишҷӯён миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем ки барои омӯзиши мо ҷавонон ҳама гуна шароитҳоро муҳайё сохтааст. мо табибони оянда паёми пешворо сармашқи кори худ дониста ваъда медиҳем дарсҳои худро дар сатҳи баланд аз худ намуда, дар оянда як мутахассиси хуб шуда ба халқу ватан ва пешвои худ аз сидқи дил содиқона хизмат намоем. қобил ба зикр аст ки дар шаҳри Ваҳдат ба хотири истиқболи сазовори ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ бунёди беш аз 800 иншоот ба нақша гирифта шудааст. то имрӯз зиёда аз 500 тои он мавриди истифода қарор дода шуда, дар боқимонда корҳои таъмиру навсозӣ ва бунёдгарӣ бо маром идома дорад. дар минтақаи худмухтори Тибети ҷумҳурии мардумии Чин амалиёти наҷотдиҳӣ ба зарардидагони зилзилаи шадид идома дорад. пасларзаҳо ин минтақаро то ҳол такон медиҳанд. дар минтақаи Лос-Анҷелеси Амрико мубориза бар зидди сӯхтори бешазор идома дорад. тибқи иттилои расонаҳои хабарӣ то ин дам офати табиӣ биноҳои зиёди